бахшида ба ҷашнҳои пурифтихори миллӣ наврӯзи байналмилалӣ ва сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурӣ дар шаҳри Бухтар чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои ободонӣ, сабзу хӯрамгардонӣ, кӯчаву роҳҳои марказӣ вусъати тоза касб кардааст. дар ин замина бо иштироки раиси вилояти Хатнон Қурбон Ҳакимзода дар гулгашти майдони 70-солагии Водии Вахш шинонидани дарахтони ороишӣ ки аксаран аз Аврупо оварда мешаванд сурат гирифт. таври масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бухтар қайд карданд, оянда шумораи чунин дарахтони нодир ва ба маҳал мувофиқ бештар ба шаҳр оварда мешаванд. ҳоло 14 адад аз навъҳои лев, пропус пикарди ва дигар номгӯи дарахтони ороишӣ шинонида шуданд. موضوع برای آرایشی مثال شهر ولایتمون از منطقه ایتالیا حدودی 500 درخت آرایشی آوردگیم. بعدا ما اینجا یکی از خواجگی دهخانی آرایشی درخت‌های آرایشی تشکیل کردگیم و این درخت‌هایی که حاضر ما در این منطقه شنانده هستیم اینا حدوداً از 15 تا 22 ساله هستند. اینا درخت‌های آرایشی اسمشون لیپای، پاولونیای، بعداً کنزنای، پیساردی میگن. اینا همشون درخت‌های آرایشی هستند. هم گل میکنن هم رنگ و برگاشون مطابق مثال زرد، سرخ خیلی میشوند. воқеан ҳам майдони 70-солагии Водии Вахш ва гулгашти назди нишони давлатӣ бо дастгирии раиси вилоят ободу зебо шуда ба макони фароғативу истироҳатӣ табдил ёфтааст. дар ин макон гулҳои гуногун аз ҷумла гулҳои лола ва дигар дарахтони ороишӣ парвариш ёфта истодаанд. раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода ба масъулини шаҳри Бухтар, роҳбарони корхонаҳои кабудизоркунӣ ва хуҷагии манзилию коммуналии шаҳр дастур доданд ки дар доираи иҷрои корҳои ободонӣ ва кабудизоркунӣ ба сабзиши ниҳолҳои шинонидашуда диққати ҷиддӣ равона созанд. Мамашариф Абдулҳаев, Нарзло Олимов, Намозали Эргашев, шаҳри Бухтар, Ахбор.